Салом, бинандагони иззатманди телевизиони Баҳористон. Бо барномаи «Биёед бигӯем» омадем ба истироҳатгоҳи меҳнати Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бояд бигӯем, ки истироҳатгоҳ дар манзараҳои зебои дарраи Ромит қарор дорад ва айни замон мо имкон дорем, ки бо як зумра тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳо суҳбат кунем. Масалан, ин тарбиятгирандагон дар мактаб-интернатҳои ноҳияҳои Муминобод, Ёвон, Восе ва шаҳри Роғун таҳсил мекунанд, таълим мегиранд. Якояки шуморо хушомадед мегӯем ба ин истироҳатгоҳ, ба барномаи «Биёед бигӯем». Акнун мехостем, ки вобаста ба шароит, имкониятҳои истироҳатгоҳ, вобаста ба таҳсили шумо дар мактаб интернатҳо суҳбат кунем. Марҳамат, худро муаррифӣ. Салмон. Салмон. Пурратар муаррифӣ кунед. Хонандаи синф чанд ҳастед, дар кадом мактаб интернат мехонед? Синф се. Синфи се. Бори аввал аст, ки фикр мекунам, ба истироҳатгоҳ омадед? Бале. Писанд омад истироҳатгоҳ? Чӣ кор мекунед дар ин ҷо? Ҷа дамгирӣ омад. Дамгирӣ омадед, истироҳат омадед. Хуб, истироҳати шумо аз чӣ иборат аст? Бозиҳо мекунед? Чӣ гуна бозиҳо? Шеър медонед шумо? Кани, як шеър хонед. Ватан, ватан, ширисти ман, бақову сарнавишти ман. Марҳамат, худро муаррифӣ кунед барои бинандаи азиз. Ман Ҳусайнов Юсуф, хонандаи синфи ҳашт, хонандаи синфи ҳашт мебошам. Дар куҷо таҳсил мекунед? Дар мактаби интернат. Дар интернати кадом ноҳия? Ноҳияи Ёвон. Дар мактаби интернати ноҳияи Ёвон таҳсил мекунед. Чӣ гуна аст шароитҳо дар мактаби интернат? Созан, хай, мешавад. Мешавад. Омӯзгорони хуб дарс медиҳанд ба шумо? Хурду хӯрокатон, сару либосатон хуб аст? Бале. Кадом фанҳои таълимиро шумо зиёдтар дӯст медоштед, дар ки то ин замон хондед? Математика. Математикаро хуб медонед, а? Бале. Кӣ дарс медиҳад дар мактаби интернат? Муаллима. Муаллима кӣ? Лутфишоева. Лутфишоева кӣ? Муаллима Соро. Дар олимпиадаҳо иштирок карде? Бале. Ҷои чандум гирифте? Аз фанни математика ҷои дуюм гирифтам. Кӣ шуморо ба мактаби интернат овард? Холам. Холатона. Аз куҷо шуморо овардан ба ин мактаби интернати ноҳияи Ёвон? Аз Кӯлоб. Аз шаҳри Кӯлоб. Хуб, имрӯз ба истироҳатгоҳ боз ҳам шуморо равон карданд, ки дар давраи таътили тобистона истироҳат кунед, а? Бале. Чӣ гуна аст ин ҷо истироҳат? Истироҳаташ хуб ай. Хуб аст, а? Кадом бозиҳо мегузаронед, кадом маҳфилҳо ҳаст? Бозиҳои футбол, волейбол, оббозӣ, ҳар хел, ҳар намуд бозӣ. Барои шумо писанд аст? Бале. Хуб, ташаккури зиёд, саломат бошед. Ман Гурезода Сумайя, хонандаи синфи ҳаштум мебошам. Дар куҷо таҳсил мекунед? Дар мактаб интернати шаҳри Роғун. Дар мактаби интернати шаҳри Роғун. Хоб, аз чӣ танқисӣ мекашед имрӯзо шумо? Ҳамаи шароитҳо мерасад? Бале. Кӣ шуморо оварда ба ин ҷо? Манро директори мактаб интернат ба ин ҷо фиристоданд. Бори аввал омадед ба ин истироҳатгоҳ? Сеюм бор. Сеюм маротиба ба ҳамин истироҳатгоҳ меоед, а? Соли гузаштаам омада будед? Не. Не, кадом? Як сол пеш. Хоб, як сол пеш омадед, соли гузашта наомадед, имсол омадед. Акнун чӣ навгонӣ аст дар истироҳатгоҳ? Созай. Соз аст, а? Чӣ чизҳои нав акнун ворид шуд имсол? Ягон маҳфили нав ё ин ки шароитҳо хубтар шуданд? Шароитҳо. Шароитҳо хубтар шуданд. Баъд аз истироҳат шумо ба куҷо меравед? Пеши модаратон меравед, а? Модаратон чӣ кор мекунад? Хонашина. Хонашин ҳастанд, а? Мактаби интернат шуморо кӣ овард? Модарам. Модаратон овардан, а? Чӣ гуна аст шароит дар мактаби интернати шаҳри Роғун? Соза. Соз аст, а? Давлату ҳукумат шуморо нигоҳбин мекунад, дар ҷашнҳо ба шумо тӯҳфаҳо меоранд, а? Ягон шеър медонед? Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Офарин. Дар оянда кӣ мешавед шумо, калон шавед? Духтур. Духтур мешавед? Мехоҳед ки духтур шавед, а? Акнун барои духтур шудан бояд шумо кадом фанҳоро хуб донед, дониш гиред, омӯзед? Химия, биология. Химия, биология. Ози кадом фанашро дар мактаб мехонед? Физика мехонед? Химия мехонед? Баҳои чанд Не, мегиред? химия не. Химия намехонед, а? Имсол мехонед, а? Соли нави хониш. Аҳа. Аз физика баҳои чанд мегиред? 8-9. 8-9 мегиред. Офарин. Ба шумо барор мехоҳем. Фикр мекунам, ки шумо низ дар қатори дигар ҳамсолон дар ин истироҳатгоҳ фароғат мекунед, давраи солимгардониро хуб мегузаронед ва меравед назди модар, меравед ба оғӯши мактаби интернат, таҳсил мекунед, дониш меомӯзед ва дар оянда як мутахассиси хуби соҳаи тандурустӣ мегардед. Ман Саид Обилол, хонандаи синфи ҳафти Б мебошам. Дар куҷо таҳсил мекунед? Дар мактаби интернати хонандагони лаёқатманди ноҳияи Восея. Дар ноҳияи Восе. Синфи ҳафтро хондед, таҳсил кардед, акнун синфи ҳашт мегузаред. Бале. Бештар майли шумо ба кадом фанҳои таълимӣ аст? Математика, англисӣ, русӣ ва ғайра. Фикр мекунам, ки пеши худ як қарор низ баровардед, ки дар оянда кӣ шавед. Кӣ мешавед дар оянда? Ё фикр накардед ҳоло? Архитектор. Лоиҳакаш мешавед, а? Лоиҳакаш мешавед. Бале. Ташаккур. Ин интихоби шумо, ихтисосе ки шумо мехоҳед дар оянда ба касб мубаддал гардонед, бисёрам душвор аст, дониши зиёд талаб мекунад. Ба ин ҷо омадед, рафиқони нав пайдо кардед ё ин ки Бале. боз бо ҳамон ҳамсинфҳои худатон омадед? Рафиқон нав пайдо кардам. Дар мактаби интернат шумо шабонарӯзӣ меистед? Мактаби интернати ноҳияи Восе. Не, саҳар ва дарс Обед. мехонед, а? То Бале. обед, то нисфирӯзӣ. Бале. Баъд ба куҷо меравед? Ба хонаи кӣ? Ба хонаи хона. Ба хонаи худатон, а? Модаратон чӣ кор мекунад? Хонашин. Боз чӣ метавонед бигӯед дар барномаи «Биёед бигӯем»? Гӯянд маро чу зод модар, пистон ба даҳон гирифтан омӯхт, шабҳо бари гаҳвораи ман бедор нишасту хуфтан омӯхт, як ҳарфу ду ҳарф бар забонам алфоз ниҳоду гуфтан омӯхт. Бо падаратон телефонӣ суҳбат мекунед ё ки Бале. телефон намекунад? Мекунад телефон. Телефон мекунад, суҳбат мекунед? Бале. Бинандагони азиз, дар барномаи «Биёед бигӯем» Абдулвосит низ мехоҳад, ки ҳамсуҳбат шавад бо мо. Акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба он кас. Марҳамат, Абдулвосит. Ман хонандаи синфи ҳафтуми мактаби интернати хонандагони лаёқатманди ноҳияи Восе мебошам. Ман дар синфи ҳафтум таҳсил менамоям. Шумо низ дар синфи ҳафтум мехонед? Бо Билол дар як синф мехонед? Бале. Дар мактаби интернат чӣ гуна шароитҳо аст акнун? Шароитҳо хуб мебошад. Кӣ аст мураббиҳое, ки шуморо нигоҳ мекунанд? Шумо пурра дар мактаби интернат меистед, шабонарӯзӣ меистед? То нисфирӯзӣ. Модарам хонашин, падарам муҳоҷир мебошад. Падаратон муҳоҷир аст, а? Акнун вазифаи шумо чи аст ҳозир? Хондан. Хондан аст, а? Хуб, кадом фанҳои таълимиро бештар мехоҳед ки хонед, майл доред? Алгебра, забони англисӣ ва ғайраҳо. Алгебра, фанҳои дақиқа дӯст медоред, ҳисоб карданро? Бале. Баҳои чанд доред? 8-9. 8-9. Пас ҳамин хотир шуморо ба истироҳатгоҳ овардан, а? Бале. Буданд ҳамсолони шумо, ҳамсинфони шумо, ки бо шумо наомаданд ба истироҳатгоҳ? Бале, ҳастам. Боз ба дигар истироҳатгоҳҳо низ рафтанд ҳамсинфони шумо? Бале. Ман Мирзозода Закия, хонандаи синфи сеи мактаб-интернати шаҳри Рағун мебошам. Ман дар синфи сеюм мехонам. Дар интернати рақами 4. 4-и шаҳри Роғун шабонарӯзӣ меистеданд? Бале. Кӣ аст дар инҷо мураббиҳои шумо, парасторҳои шумо кӣ ҳастанд дар интернат? Шарипова Зулфия. Чанд сол шуд шумо дар мактаби интернат ҳастед? 4 сол мешавад. 3 сол, а? Шумо синфи серо хатм карде, акнун чор меравед. 3 сол таҳсил кардеда, аз синфи якум омадед. Кӣ шуморо овард интернат? Бобиям. Бобоятон, а, овардан, дар мактаби интернат мондан? Бале. Аллакай шумо синфи се, ҳамун синфи аввале ки омадед, соли аввале ки омадед, ҳамун лаҳзаҳоро дар ёд доред шумо? Бале. Чӣ гуна буд? Ғамгин шуда будед, вақте ки бобоятон мондану рафтанд? Ғамгин нашудем, барое ки уҷа дӯстони бисёр доштем, бозиҳо шавқовар мекардем, китоб мехондем, афсонаҳои халқи тоҷик мехондем. Дӯстони нав пайдо кардеда? Бале. Мураббиҳо, фикр мекунам, меҳрубон буданд? Бале, меҳрубон буданд. Мушкил нест дар интернат? Сабаб дар чӣ буд, ки шумо маҳз ба мактаби интернат рафтеду мактаби муқаррарие, ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ асту мехонанд, ба он ҷо нарафт? Барои он ки модарам хонашин буд, падарам набуд. Барои ки аз таҳсил дер намонам, ба мактаб интернат бурданмон. Офарин! Фикр мекунам, ки бобоятон ва модаратон кори хуб кардан, а? Шумо аз таҳсил бояд дур намонед. Ватан, ватан, ҷони ман, нури ду чашмони ман, оғӯши дилрабоят, роҳату равони ман, обаки шӯхе ҷӯяд, қуввату дармони ман, саҳрои дилкушояд, боғу гулистони ман. Бо ту кунам ифтихор, эй ватанам, ватанҷон, бо ту манам бахтиёр, эй ватанам, ватанҷон. Офарин! Хуб, Закия, мо ба шумо ташаккур мегӯем, ки дар мактаби интернат таҳсил мекунед, имрӯз омадед ба истироҳатгоҳ. Фикр мекунам, ки дар истироҳатгоҳ низ дӯстони нав пайдо кардед, давраи солимгардониро хуб мегузаронед. Салом, Санавбар! Акнун мехоҳем, ки дар барномаи «Биёед бигӯем» бо шумо суҳбат кунем. Суҳбат кунем? Бале, марҳамат, худро муаррифӣ кунед. Ман Мирзозода Санобар, синфи сеюмро таҳсил кардам. Синфи серо хатм кардед, акнун синфи чор мегузаред, а? Дар куҷо? Дар мактаб интернати шаҳри Роғун рақами 4. Офарин! Синфи серо чӣ гуна хондед, бо баҳои чанд хондед? 9-10. Бо баҳои 9-10, ҳа? Холи аз ҳама баландтаринро гирифтеда, 9-10. Сару либосро кӣ ба шумо таъмин мекунад? Мактаб интернат. Мактаби интернат таъмин мекунад. Офарин! Чиҳо меорам ба шумо? Мактабӣ ба хонагӣ. Мактабиам доданд, хонагиам медиҳанд, а? Дар ҷашнҳо чӣ, шумо тӯҳфа мегиред? Чанд сол шуд меоед истироҳатгоҳ? Як сол. Ин сол якум аст? Бо Закия ҳамроҳ мехонед шумо дар як синф, ё ки дар мактаб ҳамроҳ ҳастед, ё ки дар синф ҳам дар як синф мехонед? Апа-хоҳар. Хоб, Санабар, бо Закия шумо апау хоҳар ҳастед. Шумо низ бо Закия дар хобгоҳи мактаби интернат шабона меистед, чуноне ки Закия гуфтанд? Дуруст гуфтанд, Закия? Бале, дуруст гуфтанд. Чӣ мушкиле аст дар мактаби интернат барои шумо? Созашмо. Фикр мекунам, ки бобоятон бисёр кӯмак мекунад, а? Бале. Омадед ба истироҳатгоҳ соли аввал, Закиябону соли дуюм. Боз ҳам шуморо роҳнамоӣ мекунад, а? Закия дар ин ҷо ҳамроҳӣ мекунад, кӯмак мекунад. Ҷанг мешавед бо Закия? Намешавед ҷанг? Ягон маротиба ҷанг нашудед? Як маротиба шудед, а? Барои чӣ? Барои чӣ ҷанг шуде, Закия? Китобашро нахонд. Ман гуфтамаш, ки бихон, барои ҳам Китоб нахонда, шумо ҷанг кардед, ки бояд китоб хондан дар кор, а? Ба фикратон, Закия кори дуруст кард? Бале, кори дуруст кард. Китоб хондед, а? Кани, як шеър хонед акнун. Модар, модар, қадди ту қимат бошад, ҳар гуфтаи ту ҳазор ҳикмат бошад. Модар, ту биҳиштию манам меваи ту, боғи дили ту чун гули ҷаннат бошад. Бо чӣ шеър медонед? Ягон шеъри дигар? Кани, кани. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озармо аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ, бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Ман Санго Муҳаммад, хонандаи синфи ҳафт, ҳафтро хатм мекунам ва имсол ҳашт мегузарам. Дар мактаби интернат хонандагон лаёқатманди ноҳияи Восе, деҳаи Кавчӣ таҳсил менамоям. Офарин, Муҳаммад, синфи ҳафтро хатм кардед. Бале. Дар 7 сол чиҳо омӯхтед? Фикр мекунам, ки бисёр чиҳо омӯхтед. Бисёр чизҳо. Чӣ гуна шуд, ки шумо ба мактаби интернат омадед? Падарам дар Москва буд, ба хотири чӣ маро ба мактаби интернат оварданд, бобоям. Модаратон дар хона ҳастанд? Бале. Падаратон дар Федератсияи Русия? Ва як моҳ пеш аз Россия баргаштам. Шумо бошад таҳсил мекунед дар мактаби интернат? Бале. Аз синфи якум мехондед дар интернат? Бале. Барои чӣ шумо акнун, ки дар мактаби интернат то нисфи рӯзӣ мехонед, меравед ба хонаи худ, яъне хонаи худатон ҳаст, шабонарӯзӣ наместед? Акнун барои чӣ шумо пас мактаби интернат омадед? Ба хотири падарам дар Русия буд, бобоям маро ба мактаби интернат овард. Падаратон ба шумо кӯмак намекарда? Мекарданд. Мекарданд, ба ҳар ҳол шуморо бобоятон оварданд? Бале. Китобҳо ройгонанд дар мактаби интернат барои шумо? Бале. Китобҳо ройгон ҳастанд. Истироҳатгоҳ ки овард шуморо? Истироҳатгоҳ аз тарафи мактаб, директори ҳамон мактаби интернат маро ба ин истироҳатгоҳ овард. Чӣ гуна шуморо ҷудо кардан, овардан мактаби интернат? Онҳое ки ба баҳои хубу аъло мехонанд, онҳое ки рафтори намунавӣ доранд, онҳое ки аз оилаҳои камбизоат ҳастанд, ё чӣ? Рафтори намунавӣ бо баҳои хуб. Бо баҳои хубу аъло. Бале. Шумо яъне баҳои хубу аъло доред, а? Бале. Соли чандум аст омадед ба инҷо? Якум бор. Чӣ чиз писанд омад дар истироҳатгоҳ? Бозиҳои варзишӣ. Бозиҳои варзишӣ, хоб. Аз ҷумла футбол, волейбол, шиноварӣ ва ғайраҳо. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Гумон мекунам, ки шумо бо баҳои хубу аъло мехонед ва мактабро хатм мекунед. Сипос. Ман Ибрагимов Фазлиддин, хонандаи синфи шаши мактаби интернати ноҳияи Ёвон мебошам. Шумо дар ноҳияи Ёвон худатон зиндагӣ мекунед, а? Бале. Дар мактаби интернат мехонед? Бале. Чанд сол шуд? 6 сол. 6 сол пурра аз синфи якум мехондед? Бале. Чӣ гуна худро эҳсос мекунед дар мактаби интернат? Шабҳо низ хоб мекунед? Не, ман хонагӣ мебошам. Аз саҳар то бегоҳ мехонам ва бегоҳӣ ба хона меравам. Шароито хуб аст? Шароито бале, хуб аст. Бигӯед, чӣ гуна хуб аст? Хӯрок медиҳанд? Бале, аз саҳар 3 маротиба медиҳам. Шумо пас аз хӯроки бегоҳӣ меравед ба хонаатон. Лавозимоти хониш низ медиҳанд? Бале. Сарлибос низ медиҳанд? О. Истироҳатгоҳ чӣ гуна аст? Истироҳатгоҳ хуб мебошад. Соли аввал омадед? Бале. Аз ин ҷо бо худ чӣ мебаред? Хотироти зиёд, а? Бале. Дӯстони нав пайдо кардед? Бале. Ман ба олимпиадаи иттилоотӣ рафта ҷои ифтихориро гирифтам. Офарин. Аз фани информатсия, информатика. Ҷои чандум гирифтед? Ҷои ифтихорӣ. Ҷои ифтихорӣ гирифтед. Якум сол рафтед. Якум сол рафтед? Акнун солҳои дигар бо меравед, а? Кӯшиш мекунед, ки ҷой гиред, а? Офарин, ташаккур ба шумо. Кӣ мешавед дар оянда? Программист. Мехоҳед, ки барномасоз шавед? Дӯст медоред фанни технологияро? Бале, ман ҳоло 4 барнома сохта метавонам. 2-4 барнома аллакай месозед, а? Кадом барномаро месозед? Соат, калкулятор метавонам ва боз як калкулятори муодила ҳал мекунад ва як программаи мисли Paint мебошад ва ваям расм мекашад. Бале. Ман ташаккур мекунам ба президенти Тоҷикистон, ки моро хуб нигоҳу бин мекунад ва ин тавр ташаккури худамро мерасонам. Мо низ ташаккур мегӯем ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои шумо насли наврас дар мактаби интернат ҳатто шароити созгор аст барои дониш омӯхтан, барои дониши пурқувват аз худ кардан, донишҳои замони имрӯзро аз худ кардан ва дар истироҳатгоҳҳо дар давраи таътил барои шумо шароит фароҳам овардан, ки шумо обутоби бадан кунед, солимии худро нигоҳ доред ва ба соли нави хониш омодагӣ гиред. Ташаккур ба шумо, ки имрӯз дар мактаби интернат бо баҳои хуб аъло мехонед. Бинандагони азиз, шумо суҳбати самимонаи тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳоро дар истироҳатгоҳи меҳнати назди Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо карда истодаед ва айни замон Умар мехоҳад, ки дар суҳбати мо ҳамроҳ шавад. Умар, марҳамат. Ман Шарифзода Умар, хонандаи синфи шаши мактаби интернати ноҳияи Муъминобод мебошам. Офарин, Умар. Аз ноҳияи Муъминобод омадед? Бале. Бори аввал? Бале. Дар мактаби интернат чанд сол аст таҳсил мекунед? 4 сол. Аз синфи якум рафтед? Дуюм. Аз синфи ду рафтед. То синфи як дар куҷо будед? Дар мактаби 48. Мактаби? 48. Мактаби 48. Чӣ сабаб шуд, ки ба мактаби интернат рафтед? Падару модарам ба Россия рафта буданд, ман бо ҳамроҳии акам ба интернат рафтам. Падару модари шумо ба Федератсияи Русия рафтанд? Бале. Шумо мактаби интернат рафтед, шабонарӯзӣ хоб мекунед, ҳамҷо таҳсил мекунед? Бале. Чӣ сабаб шуд, ки он падару модаратон рафтанд? Барои чӣ рафтанд? Барои кор кардан. Барои кор кардан. Хонаи истиқоматӣ доред шумо? Не. Надоред? Дар куҷо меистодед? Дар хонаи бибиям. Шумо чанд нафар дар оила? Шаш нафар бо ҳамроҳи падару модарам. Ду нафари дигар дар куҷо истоданд? Онҳо дар хонаи бибиям. Онҳо аз шумо бузургтар, калонтар? Бале. Шумо мактаби интернат? Бале. Муҳити интернат ба шумо писанд омад? Бале. Рӯзҳои аввал шумо хаста намешудед, зиқ, ғамгин намешудед? Мешудем. Ғамгин мешудед, а? Бале. Вақте ки аввалин бор моро ба он ҷо бурданд, баъд мо якум бор рафта будем, зиқ мешудем. Зиқ мешудед, а? Дур аз хона. Дурӣ аз хона. Боз падару модаратон ба Федератсияи Русия рафтанд, а? Бале. Шумо ба хонаи бибиятон хабаргирӣ меравед, мерафтед дар давраи таҳсил? Бале. Кӣ шуморо нигоҳбин мекунад дар хобгоҳ? Мураббиҳо, муаллим. Мураббиҳои хуб ҳастанд? Бале. Хурду хӯрок низ хуб аст? Бале. Тӯҳфаҳо низ мегиред, а? Баъд аз ин ҷо меравед ба хонаи бибиятон? Бале. Падар модар наёмаданд аз Федератсияи Русия? Омада буданд, боз рафтанд. Ман фикр мекунам, ки рӯзҳои хуб боз дар пеш ҳастанд, а? Бале. Имрӯз шароит хуб аст дар интернат, имрӯз дар истироҳатгоҳҳо шароит хуб аст, аммо анамун фазои хона, дар назди падару модар будан, ин хубтар аз инҳо аст, ҳамин гуна? Ва ман фикр мекунам, ки падару модари шумо рӯзе меоянд, ба хонаи худатон меравед, а? Бале. Аммо имрӯз бошад, вазифаи шумо чи аст? Дар ҳама гуна шароит хондан аст, чунки давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон шуморо нигоҳбин мекунад ва дар чунин шароит шумо зиндагонӣ мекунед. Ва бинандагони азиз, чуноне ки пай бурдед аз суҳбати ин кӯдакон, ин дӯстрӯякон, ин наврасоне, ки дар мактаб интернат мехонанд, тамоми шароит барои инҳо ҳам дар мактаб интернат, ҳам дар истироҳатгоҳ хуб аст, аммо чуноне ки гуфтем, шароити хона, муҳити оила беҳтарин аз ин шароитҳо дониста мешавад. Ва фикр мекунам, ки онҳое ки дур ҳастанд аз падар модари худ ва падару модари онҳо дар муҳоҷират ҳастанд, бо ин ё он ҷурм падару модарон меянд, фарзандони худро ба оғӯш мегиранд. Дигар он хонандагоне, ки дар мактаби интернат ҳастанд, барои инҳо шароити мусоидро давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам овардааст. Инҳо фарзандони ин миллат ҳастанд, давлат ҳастанд. Пешвои миллат барои ин фарзандон беҳтарин шароитҳоро муҳайё карданд. Умед мекунем, ки инҳо бо сари баланд мехонанд, дониши хуб мегиранд ва мутахассис мешаванд. Ҳамин гуна, бачаҳо? Бале, офарин. Бинандагони азиз, ин буд барномаи «Биёед бигӯем». Фикр мекунам, ки аз суҳбати самимонаи тарбиятгирандагони мактаб интернатҳо шумо низ баҳра бурдед, тамошо кардед. Ва дар ҳамин ҷо ба барномаи имрӯза нуқта мегузорем. Мо суҳбати имрӯзаро бо хонандагони мактаб интернатҳои ноҳияи Ёвон, Муъминобод, Восе ва шаҳри Роғун дар истироҳатгоҳи меҳнати назди Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон сабт кардем. Хайр, то наздиктарин дидор, тансиҳат, хонобод бошед.